хоҳиш дорам, бо қувват шуданат лозим. Бояд ҳамаамон бо қувват шавем. бас аст, хомӯш шавед. духтарам бирафт. хомӯш шавед, хомӯш шавед, хомӯш. хезад ҷояд. хомӯш шав ту. чаро дод мезанӣ? агар дод задан чора бошад, биёед ҳамамон якҷоя дод бизанем, а? қурбонат шавам. афсунро наҷот биде. салом дӯстони азиз, як дақиқаи шуморо мегирам ва ба шумо як каналеро тавсия медиҳам ки дар он сериали зиндагии талх аз саҳнаҳои ҷолибаш пешкаши шумо мегардад. номи канал Акрам филм мебошад. аз сабабе ки канал нав кушода шудааст, на обуначиёни зиёд дорад ва на он қадар видеои зиёд, вале админаш кӯшиш мекунад ки барои шумо лаҳзаҳои ҷолиби сериали зиндагии талхро пешакӣ тақдим кунад. ягона кори шумо дӯстон, канали бародарро дастгирӣ кардан. дар канал обуна шавед ва видеоҳояшро тамошо намоед. дастгирии шумо барои суръати кории мо хеле аҳамияти зиёд дорад дӯстон. дар канали Акрам филм обуна шавед ва ӯро дастгирӣ кунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яки мо. вақте дар канал обуна шудед, гирён кардани зангулачаро фаромӯш насозед. зангулача барои чӣ кӯмак мерасонад? вақте админ дар канал видеои нав мегузорад, онро шумо якумин шуда тамошо мекунед. яъне хабари видеои нав ба шумо якумин шуда меравад. афсун мемирад, меравад афсун. ҳар кас ӯро танҳо гузошт. баҳор низ ӯро тарк карда рафт. ман инро бояд ба баҳор хабар диҳам. баҳор, döner misin? Sanmam ki belki de yanlıştı doğrularım. Aşkını, sevgini sormadım. Yollarım kapalıydı, zorlamadım. Öldürdüm çiçeğini, yaşatamadım. шуморо гӯш дорам апаи сокина. духтарам, ман ба амонати модарат соҳибӣ карда натавонистам. апаи сокина, чӣ шуд? баҳор, афсун мурда истодааст.